салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон бозам навори имрӯз аст. Анамин амуд папилони навинка омадаги гилчо духтаро да аднатони бони хеле глокати 3 метр духтаро 60 сомон нархи донаша каси оптови мегира бояд чи арзон мекунем. Кадомаш махлай скриншот када да WhatsApp партен. Доставка ба тамоми шаҳри Россия дохили Тоҷикистон низ дорем духтаракон. Нахоҳишмандо фақат хоҳиш мекунам ба WhatsApp кор мекунам. Обязательно WhatsApp да нависен. Ба духтаро бисёртон анаи вая мепурсен. Доингиша мепурсен. Илюба бисёдора доинг камай. Ина атласи нусха. Доинги ғавсакак 3 метр 60 сомон. Ина бо не хеле атласи ҳастай. 3 метр 60 сомони. Ма. Каси дар кори марҳамат фақат WhatsApp қати кор мекунам. Дар WhatsApp нависен духтарако. Не материала ғавсиша диден чи хушрайкай. Беҳад материалаш ғавса нигоҳ. 3 метр 60 сомон. Баъд тигро ҳастанд духтаро. Миёра мепурсиден. Набуд алакай боз омад айни ҳол дорем. Тигри калон не се расветкай бо тигри майдаи малина да намудай. Тигри хеле нишастай бо не тигри калон гул калонаш. Фиолетови ҳам дорад духтаро. Анам оранҷи камтар наздик нишон метен. Ина духтарако оранҷи папина бинен. Чиқа фасонай. Ира кирта медузне ба кирташ аҷоиб буд мебуроя. На расветкоша ҳамаша нишон додам. Ба гилча мепурсен духтарако ин хеле гилчо ҳастай. Дарошка бо тигри калон. Ира оранҷишам ҳаст, кабучам ҳаст, сахшам ҳастай. Хеле хулоса ҳамиҷа чизе махлай без скриншот. Хоҳиш мекунам гап зада намеша скриншот кадан ҳатмиян духтаро. духтарако ин сиёсафеда бо ранги ваяш молочни ва оранҷеви бо сирх ҳастай. 3 метр 60 сомон нархи чуноне ки гуфтам донаша оптови касе мегира бояд чи арзон мекунам духтаро.